ҳамасола дар ин майдони ситораҳои хуҷанд шурӯъ аз 10 декабр барномаҳои солинавӣ баргузор мегардид ва издиҳоми калони сокинон атрофи арчаи 15 метра ҷамъ омадаву рақсу бозӣ мекарданд. аммо имсол бинобар пандемияи коронавирус ин барномаи солинавӣ доир намегардад ва арчаро ҳам нагузоштаанд. масъулини беҳдоштии хуҷанд имсол бо судури як қарор муассисаҳои фарҳангиро огаҳ карданд ки баргузории ҳама гуна чорабиниҳои солинавӣ аз ҷумла гузоштани арчаро дар ҷойҳои серҷамъият манъ кунанд. садҳо арчаи солинавӣ, ороишу армуғони анъанавии ин ид дар фурӯшгоҳҳои шаҳри хуҷанд бехаридор монданд, дар ҳоле ки як сол пеш дар ҳамин рӯз бозори ин матоъ гарм буд ва фурӯшандагон медонистанд ки бори ворид кардаашон бозоргир аст. рӯзи якшанбе сар кардем боркушоева. имсол ҳар соло дида клиент сустар, ҳоли мана бораи широкада кушода шудем, ҳоли харидораш кам. Аслан ҳамин детситу мактабо мегирифт утринник баҳоза кумна утринник нест вай не, ҳоли акум пистосипашон не. бехаридор мондани ин мол тоҷиронро водор кардааст ки дар овардани бастаҳои нави он шитоб накунанд. солҳои гузашта нағз мефурӯхтем, имсол ҳоли имрӯза ягон дона мефурӯхтем арчи худашагӣ дигар. ҳам бозичаҳо хирсосиам барои хонашон. фурӯшандагон мегӯянд манъ шудани ҷашнгирии оммавии соли нави милодӣ бозори арча ва армуғони идонаро касод кард. дар гузашта ҳукуматҳои маҳаллӣ, корхонаву муассиса ва мактабу боғчаҳо барои баргузории ид аз буҷа маблағ мегирифтанд. имсол таҷлил барои пешгирӣ аз сирояти бемории COVID-19 расман манъ шуд. то ҳол корбарон таҷлили бошукӯҳ ва пуриздиҳоми наврӯзро дар моҳи март ҳамчун беэҳтиётӣ дар аҳди коронавирус танқид мекунанд. вале иддаи аз фурӯшандагон бар инанд ки сокинон ба таҷлили соли нави милодӣ одат кардаанд ва муҳити идонаро аз корхонаву ташкилот ба хонаҳояшон мекӯчонанд. бачаҳо соли нав ҳар сол пойда мешинад ку барои ҳамун барои бачаҳо ховай мекунад, харидорӣ мекунад. хонашон нафармени када хурсанд шавад ин бачаҳо гуфта мекунад. Диги ҷаҳба нест. ҷашнгирии соли нави милодӣ имсол бо ситоди ҷумҳуриявии зидди ҳамагирии COVID-19 дар саросари Тоҷикистон манъ шудааст. то ҳоло дар кишвар 12551 мавриди сироят ба қайд гирифта шуда 88 нафар фавтидаанд ва 11968 нафар шифо ёфтанд. вале коршиносон ва феҳристҳои нашршуда ин омори расмиро зери шубҳа мегузоранд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.